бинед чӣ қадар ҳавлии фурӯшии зебову замонавиро мо имрӯз пешкаши шумо мекунем. Як ҳавлии аҷоиб аст бо таъмири нав ва наздикии роҳи калон. Навормона то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар гипразем ноҳияи синода ҷойгир мебошад. аз ин тараф деҳқонбозори гипразем, инҷо заправкаи тоҷирон, аз ин тараф маҳаллаи навбаҳор, инҷо бошад роҳи нав ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, маҳаллаи пахтакор. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо академияи нав ва ба ман ҳамин гардиш медароему якум гардиш аз тарафи дасти чап мегардем. аз ин тараф мо омадем ҳама раҳо то ҳавлии асфальт кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ иборат аз 1,7 сотеғ замин ва дар умум 5 дар хона мебошад. дӯстони азиз, бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. дӯстони азиз, ҳавлия бо сифати баланд бардоштагианд, хишти пухта қатӣ сохтагианд. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳояшам ҳамаш 100% қоидабӣ мебошад. бинед чӣ қадар дохили бино таъмири зебо дорад. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. минтақаи беҳтарин аст. худи ҳавлиям наздики роҳи калон ҷойгир мебошад. аз роҳи калон то ҳавлия тақрибан 70-80 метр. нархи ҳавлӣ бошад 1,85,000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. дар инҷо 4 ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти 2 мошина ба анҷом расид, мефурем ба тақхона. дар тақхона 5 ҳуҷраи истиқоматӣ аст ва ошхона. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед ва фикри худатонро оиди ин хона дар комментария ҳатман нависед. сабти бино ба анҷом расид. ҳозир бинои иловагиро ки дар берун ҷойгир аст нишон медиҳем. дар он ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом мебошад. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.